картошка парварӣ дар баробари дигар соҳаҳои истеҳсолии хоҷагӣ деҳот барои кишоварзон афзалияти бештар пайдо карда, таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри соласол афзун намудани масоҳати кишту ҳаҷми истеҳсоли ин зироати хӯрока чун яке аз омилҳои амаликунандаи амнияти озуқавории мамлакат беш аз пеш аст. бояд тазаккур дод, ки таи солҳои охир раванди картошкапарварӣ аз ноҳияҳои картошкапарвари вилоят, ки асосан кишти картошкаи миёнамуҳлат ва дигарпазиро мегузаронанд, ба навоҳии пахтакор низ доман паҳн кард ва хоҷгидорони ин ноҳияҳо соласол дар кишту истеҳсоли картошка таҷрибаи кофӣ пайдо карда истоданд. масоҳати бештари кишти картошка ҳамасола дар ноҳияҳои Деваштич, Кӯҳистони Мастчоҳ, Панҷакент, Шаҳристон ва Истирафшан гузаронда мешавад. албатта яке аз роҳҳои афзоиши ҳаҷми истеҳсоли картошка дар баробари бештар кардани масоҳати кишташ баландбардоштани ҳосилноки аст, ки он пеш аз ҳама аз сифати тухмии мавриди кишт қарор мегирифта, меҳнати пурзаҳмати деҳқонон, ки дар иҷроиши талаботи агротехникии кишту парвариши ин зироат зоҳир меёбад ва албатта аз дастрасӣ ба оби полизиву шароити пешмеовардии табиат вобастагӣ пурра дорад. طبق اندیشه‌های متخصصان соҳа дар ҳолати истифодаи тухмии хушсифату баландҳосил, додани меъёри кофии об, озуқа ва муҳимаш замини мутобиқи ин зироату иқлими мувофиқ аз ҳар гектар кишти картошка то 450-500 центнери ҳосил бардоштан имконпазир аст. деваштиш аз ноҳияҳои калонтарини картошкапарвари вилояти суғд маҳсуб ёфта, соли ҷорӣ ба масоҳати 4555 гектар кишти картошка гузаронида, хоҷгидоронаш азм доранд, ки нисбат ба соли сипарӣ шуда бештар ҳосил ҷамъоварӣ намоянд. соли гузашта бошад, зиёда аз 140 000 тонна картошка истеҳсол карда шудааст. соли 2021 дар асоси нақша ва дурнамои кишти картошка дар ҳамин шаклҳои хоҷагидорӣ ба миқдори 1560 гектар майдони кишти картошка гузаронда шуд, ки мана дар натиҷаи меҳнатҳои дастранҷи деҳқон ҳосил фаровон ба даст оварда шудааст. Ана дар натиҷаи гузарондани апробатсияи мутахассисон ҳосилнокӣ дар шаклҳои хоҷагии кишоварзӣ нишон дод, ки аз 400 то 600 центнерро ташкил мекунад. дар аҳолӣ бошад агар 400-420 центнерро ташкил мекунад. дар натиҷаи бурдани корҳои фаҳмондӣ бо деҳқонҳо мо қариби як моҳ пештар кишти картошка гузаронда будем аввалҳои моҳи апрел ва ана ҳамун натиҷа дод. Картошка мана ҳосили на аз фаровон ҳосил ба даст оварда шудагӣ аллакай имрӯз ҳами хоҷагидорон, деҳқонон, соҳибкорон ва дигар нафарое, ки барои таъмин намудан ва ба танзим даровардани нархи картошка дар тамоми бозорҳои ҷумҳурӣ аз ҳудуди ҷамоат омада картошка бо нархҳои дастрас аз 2 сомони 20 дирҳамӣ то 2 сомони 70 дирҳамӣ харидорӣ карда ба ҳамин бозорҳои ҷумҳурӣ таъмин карда истоданд. дар ноҳияи Деваштиш кишти картошка бештар дар ҳудуди ҷамоатҳои Далёни Боло, Исмоили Сомонӣ, Ваҳдат, Росровуд ва Муҷун гузаронида шуда, ҳосили ба даст оварда шуда ҳаҷми асосии картошкаи дар ноҳия истеҳсол мешударо ташкил медиҳад. ёдовар мешавем, ки соли ҷорӣ дар миқёси вилоят ба масоҳати 25459 гектар кишти картошка гузаронда шудааст ва соли сипаришуда тибқи маълумоти оморӣ 512 000 тонна картошка истеҳсол карда шуда буд. имсол бошад ҳаҷми бештар аз пештари картошка дар назар аст.